Мо ба ошёнаи боло намебароем. Дар қаҳвахона интизор мешавем. Духтарат дар он ҷост. Моро дида саволборон мекунад. Худаш парешон аст. Боз дубора парешон нашавад. Модарам ҳақ аст, падар. Шумо худатон танҳо равед. Хуб, майла, шумо равед. Салом. Салом, Нилгун. Салом, Камол. Ман туро интизор будам. Тинҷист, ака? Мо дар қаҳвахона мешавем. Майлаш. То боздид. То боздид. Ягон гап шуд? Не, ҳеҷ гап нашудааст. Ман ба хона меравам. Маълум ки пир шудам. Хостам туро дида баъд равам. Ака, ҳақиқатро бигӯед. Сузан ягон чиз гуфт? Ягон кор кард? Камол, набояд ба ҳар гап эътибор диҳем. Ту ҳам аҳамият надиҳ. Дардат ба худат кифоя. Шумо барои мо ҳеҷ гоҳ дард набудед, ака. Хайр, майлаш. Ака, ман бояд бо духтур вохӯрам. То омаданам дар назди Нилгун интизор шавед. Ман биёям, баъд мероед, майлаш? Майлаш, рав, худо ёрат бод. Саломат бошед. Чичека, набираи зебоя, бо ман ҳам суҳбат намекунӣ. Охир модарат асабӣ шудааст. Медонӣ ки нохост гуфт. Ту бояд ӯро фаҳмӣ, ту ку боақлӣ. Падар. Духтарҷонам, ба ту чӣ шуд, духтарам? Духтарам, чӣ шуд? Падар, акам ба гуноҳи ман мемирад. Барои он ки сину соли ман мувофиқ нест. Духтарам, ин гапро аз куҷо гирифтӣ? Падар, модарам ҳамин хел гуфт. Ин дуруст? Маълум аст ки асаби Сузан хароб шудааст. Нохост гуфт. Ман ба Чичек фаҳмондам, аммо кӯдак буданам муҳим нест. Агар шумо иҷоза диҳед, касе монеа шуда наметавонад. Охир ман хоҳараш ҳастам, гурдаам бояд мувофиқ ояд. Ҳамаамон аз санҷиш гузаштем. Гурдаи ҳеҷ кадоми мо мувофиқ нест. Ту ягон гуноҳ надорӣ. Мефаҳмӣ, ҷонам? Падар, агар мо надиҳем, кӣ медиҳад? Охир намебинед, акам мемирад. Ин суханро шунидан намехоҳам. Намехоҳам ин суханро шунавам, мефаҳмӣ? Мерд зинда мемонад. Ғайр аз ин гурдаро пайдо кардем. Дар ҳақиқат? Бале. Ӯ кӣ будааст? Хешамон. Гап зан, писарам, ӯ кист? Дар ин бора баъд суҳбат мекунем, хуб? Барои чӣ баъдтар, писарам? Оё аз ин ҳам ягон кори пурқиматтар дорем? Ман бояд бо духтур суҳбат кунам. Ба хотири мерд мо бояд пурқувват бошем, бояд ба по истем. Пеш аз ҳама ту. Фаҳмидӣ, духтари зебоям? Бояд нерӯманд бошем. Биё, духтарам, инҷо нишин. Бо ман биё. Ин суханро чӣ хел ба Чичек гуфтӣ? Чӣ хел гуфтӣ? Ногаҳон аз даҳонам баромад. Ман ӯро дилбардорӣ мекунам. Чӣ хел ӯро дилбардорӣ мекунӣ? Вай озурда шудааст. Қодир дар куҷост? Худат танҳо омадӣ? Зани дуюматро розӣ карда натавонистӣ? Нилгун ва Ҳасрат дар қаҳвахонаанд. Қодир бошад омада истодааст. Чичекро бояд ба хона равон кунем. То кай аз Чичек пинҳон мекунӣ? Дар охир хабардор мешавад. Хабардор мешавад, аммо ин тавр не. Ту зарба задаӣ, аз ин беш лозим нест. Ба оиладор шудан розӣ кардан осон шуд. Касе бо касе оиладор намешавад, мефаҳмӣ? Касе бо касе оиладор намешавад. Нилгун ба писараш дурӯғ гуфтанро аз оиладоршавии беномусона афзал донист. Ту ҷасорат ва шафқати ӯро надорӣ. Ҳеҷ набошад эҳтиромаш кун. Ҳурмат? Зани дуюматро ҳурмат кунам? Боз чӣ орзу доред, ҷаноби Камол? Камол, Камол, илтимос чашмонатро кушо. Илтимос бубин. Дидӣ ки ҳама якҷоя шуданд, найранг карда ба мо намоиши театриро иҷро мекунанд. Он зан, фарзандонаш ва тағояш ҳама якҷоя. Онҳо сари туро гаранг карданд. Сардори мурғҳо он зан мебошад. Сафсатаҳои туро гӯш намекунам. Ту ӯро пурра намешиносӣ. Нилгун аз он гуна занҳо нест. Аз он занҳо набудааст. Ду фарзанд ба даст овардааст, боз чӣ шавад? Сафсата нахон, ё хомӯш ист, ё ба хона рав. Камол, бори охир аст ки тавалло карда истодаам. Чашмонатро кушо. Ҳақиқатро бубин, оилаи ҳақиқиятро бубин. Моро ҳимоя кун. Аз он инсонҳои бадният моро муҳофизат кун. Бо модарам суҳбат мекунам. Чичекро ба хона барад. Ту ҷасорат ва шафқати ӯро надорӣ. Ҳеҷ набошад эҳтиромаш кун. Хонум Меҷи, шумо омадед. Чӣ шуд? Чиро меҷӯед? Ба шумо кӯмак расонам? Худоё! Ялдо, ӯ чӣ кор мекарда бошад? Мехоҳад оташи дилашро хомӯш кунад. Ӯ чӣ, девона шудааст? Хонум Меҷи, хонум Меҷи, истед, илтимос, хонум Меҷи. Истед, кӯшиш накунед, ки ба ман монеа шавед. Сабаби ба чунин аҳвол гирифтор шудани мерд инҳо мебошанд. Ман намехоҳам, ки инҳоро бубинам ва намехоҳам, ки мерд ҳам бубинад. Модарҷон, монед, монед, кордор нашавед, модарҷон. Дигар тоқат надорам. Хар, писарам, кани гап зан, донор кист? Мехоҳам, ки ба оғӯш гирам, ҳатто мехоҳам, ки пойҳояшро буса кунам. Писарам Қодир. Кӣ? Қодир, писарам. Фарзандам, ки аз Нилгун таваллуд шудааст. Шумо барои ҷудо кардани мо кӯшиш кардед, аммо дурӯғ мегӯӣ. Инҳо дурӯғ аст. Ин ҳикояи гузашта аст. Дурӯғ нест, модар, ҳақиқат аст. Аз Нилгун дугоник дорам, Қодир ва Ҳасрат. Барои чӣ дурӯғ мегӯӣ? Барои чӣ маро озор медиҳӣ? Ман мегӯям, ки писарамон наҷот меёбад, шумо бошед он гуна рафтор мекунед, ки гӯё ба сарамон бало омада бошад. Ин наҷотёбӣ нест. Ин аз мурдан ҳам бадтар аст. Аз ин бармеояд, ки барои ҳамин ба Адана рафта меомадӣ. Кор баҳона будааст, ҳамин тавр не? Модар, вақти шунидани ин суханҳоро надорам. Шумо Чичекро ба хона бубаред. Ҳодисае дар ин ҷо рух додаро нафаҳмад. Ман баъдтар ҳамашро мулоим карда мефаҳмам. Акнун рафтори пурғазаби Сузанро фаҳмидам. Ноҳақ нест. Кадом зан метавонад ба чунин ҳодиса тоб орад? Бисёр